баъди майдондориҳои бобарори дастаи мунтахаби кишвар дар бозиҳои осиёӣ сабқатҳои лигаи олӣ дигарбора шурӯъ шуд. Бозиҳои лигаи олӣ нахуст аз се бозии мавқуфмондаи даври нуҳуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол шурӯъ гардид, ки пеш аз ин бозиҳо дастаҳои ҷавонон низ майдондориҳои худро оғоз карданд. Дар ин давр дастаи ҷавонони Равшани Шаҳри Кӯлоб бо дастаи Файзканди Ноҳияи Восе андари майдони рақобат шуданд. Дастаи ҷавонони Равшани Шаҳри Кӯлоб аз дақиқаҳои аввали дидори имрӯза бартариро ба даст гирифта бо кӯмаки сарбони даста Рустамҷон Ғайёров ба задани голи аввал шарафёб шуданд. Ҳолати дуюми голзанӣ барои дастаи ҷавонони Равшани Кӯлоб баъди қоидавайронкунӣ бар муқобили сарбони дастаи Равшан Рустам Ғайёров дар ҷаримагоҳи меҳмонон ба миён омад ва ҳолати мазкурро ҳамлавар Рустам Ғайёров ба гол анҷом дод. ҳамин тариқ қисмати аввали дидори имрӯза бо ҳисоби 2-0 ба анҷом расид. дар қисмати дуюми бозӣ бошад нимҳимоятгари дастаи ҷавонони Равшани Шаҳри Кӯлоб Раҳмонзода Шаҳрёр муаллифи голи навбатӣ дар дидори имрӯза гардид. ҷавонони Файзкан низ тавонистанд ки дар як ҳуҷуми созмондодаи худ ба задани ягона голи дастаашон дар бозии имрӯза даст ёбанд. дар нафасҳои охири дидори имрӯза бошад нимҳимоятгари дастаи ҷавонони Равшани Кӯлоб Абубакр Мираҳмадов голи охирини бозии имрӯзаро ба дарвозаи меҳмонон ворид намуд ва ҳамин тариқ бо ҳисоби 4-1 дастаи ҷавонони Равшани Шаҳри Кӯлоб бар дастаи ҷавонони Файзканди Ноҳияи Восе ғолибиятро ба даст оварданд.